рӯзи дуюми нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ низ бо муваффақият ва музаффарияти варзишгарони тоҷик анҷом ёфт. дар маҷмӯъ аз ин мусобиқаи сатҳи ҷаҳонӣ ки бори нахуст баргузор мешавад, варзишгарони тоҷик тавонистанд бо маҳорати баланди касбии худ ба гирифтани 11 медал мушарраф бигарданд ва медалҳои тилло, нуқра ва биринҷиро ба хазинаи варзишии мамлакат ворид намоянд. таи 2 рӯз дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обии шаҳри Душанбе нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ ҷараён гирифт ки дар он беҳтарин варзишгарон аз 63 давлати дунё бо шумули 200 варзишгар байни ҳам рақобат намуданд. аз рӯи натиҷаҳои даставӣ низ варзишгарони тоҷик аз ҳисоби медалҳои ба даст оварда мақоми якумро сазовор шуданд ва дар нахустин чемпионати ҷаҳон дар садри радабандӣ дастаи мунтахаби Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ қарор гирифт. ин мусобиқа бори дигар шаҳодат аз он дод ки гӯштингирӣ варзиши намуди суннатии тоҷикӣ шӯҳрати ҷаҳонӣ касб кардааст ва имрӯз таваҷҷӯҳи оламиён ба ин навъи варзиши миллии тоҷикон беш аз пеш меафзояд. нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ дар пойтахти тоҷикистони соҳибистиқлол шаҳри Душанбе ҷамъбаст гардид. боиси ифтихор аст ки дар доираи баргузории нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ 29 августи соли 2024 бо иштироки намояндагони 62 кишвари олам пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон якдилона президенти ифтихории Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ интихоб гардиданд. дар якумин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ намояндагони зиёда аз 60 давлати ҷаҳон дар маҷмӯъ 200 варзишгар аз рӯи 9 вазн, 3 вазн байни бонувон ва 6 вазн байни мардон бо ҳам қувваозмоӣ намуданд. рамзи аввалин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ бабри барфӣ интихоб гардида буд. дастаи мунтахаби Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ дар нахустин қаҳрамонии ҷаҳон дар ҳайати 18 варзишгар дар ҳар вазн дунафарӣ иштирок намуд. дар рӯзи аввали чемпионат варзишгарони тоҷик тавонистанд ба хотири ҳимояи шарафи миллату давлати хеш хуб ҳунарнамоӣ намоянд ва ба гирифтани 6 медал аз ҷумла 3 медали тилло, 1 медали нуқра ва 2 медали биринҷӣ мушарраф бигарданд. медалҳои тиллоро дар вазни ҷамъ 95 килограмм Шакармаҳмад Мирмаҳмадов, Масъуд Аҳмадзода дар вазни 71 килограмм, Муллораҷаб Халифаев дар вазни 65 килограмм, медали нуқраро Шоҳида Қаландарова дар вазни 70 килограмм ва медалҳои биринҷиро Шаҳбоз Саидаброров дар вазни 65 килограмм ва Мирзоҷамил Рамазонов дар вазни поёнтар аз 71 килограмм ба даст оварданд. Мирмаҳмадов Шакармаҳмад ирӯз дар вазни ҷамъи 95 кило сазовори ҷои аввал шудам ва парчами давлатамро бардоштам. номуси тоҷикиро нишон додем, ҷои аввалро ишғол кардем. миннатдории худро ба муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки мо варзишгаронро хеле дастгирӣ мекунем ва мо кӯшиш мекунем ки парчами давлати азизамонро бардорем. рӯи худро ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ба раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ ва ба ташкилкунандагони гӯштингирӣ мерасонам ки чунин гӯштинги моро байналмилалӣ карданду ва мо ифтихор мекунем. гӯштинги мо байналмилалӣ аст ва мо мехоҳем ки гӯштинги мо дар бозиҳои олимпӣ роҳ ёбад. ман Масъуди Аҳмадзод ки дар вазни 71 килограмм миёни мардон дар чемпионати ҷаҳон ки дар намуди гӯштингирӣ шуда гузашт ба 4 ҳарифи худ дастболо гашта сазовори ҷои аввал шудам. дар марҳилаи ниҳоӣ ҳарифи худ аз Ӯзбекистонро шикаст дода сазовори ҷои аввал ва қаҳрамони ҷаҳон шудам. дар миёни ҳарифон ҳама ҳарифони сарсахт буданд. аввалаш меҳнат, баъд пасон боварӣ бояд дошт ба худ ки бояд қаҳрамон шуд. ман дар ин мусобиқа ба финал роҳ ёфтам. дар финал аз ҳарифи Ӯзбекистонам шикаст хӯрдам. ман умру афтода намешавам. боз дар оянда ин хел мусобиқаҳо зиёдтар мешавад. мехоҳем ки дар мусобиқаи баъдан дастболо гардем. ҳарифони ман аз ҷумҳурии Қирғизистон ва Эрон
Тайпей Чин. Ман ҳарси онҳоро мағлуб кардам ва дар финал бо рақиби Ӯзбекистониям шикаст хӯрдам. дар рӯзи дуюми мусобиқа рақобатҳо ҷолибу хотирмон ҷараён гирифт. дар ин рӯз аз байни иштирокчиёни мусобиқа 5 варзишгари тоҷик тавонистанд ки медалҳои нав, 2 тилло ва 3 биринҷӣ ба хазинаи варзишии мамлакат аз аввалин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ ворид намоянд. медалҳои тиллоро дар рӯзи дуюм Ҳақназар Назаров дар вазни то 86 килограмм ва Кароматулло Ҳакимов дар вазни камтар аз 95 килограмм соҳиб шуданд. 3 медали биринҷии ин мусобиқаи ҷаҳониро Қоим Шукронов дар вазни то 78 килограмм, Мадина Қурбонзода дар вазни то 52 килограмм ва Улуғбек Раҳимов дар вазни камтар аз 95 килограмм ба даст оварданд. дастаи мунтахаби Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ дар аввалин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ сазовори 11 медал, 5 медали тилло, 1 медали нуқра ва 5 медали биринҷӣ гардид. ҳамзамон аз рӯи ҳисоби медалҳо низ байни дигар дастаҳои иштирокчӣ дастаи мунтахаби Тоҷикистон сазовори ҷойи якум шуд. варзишгарони мо як маҳорати хуби баланди касбии миллии варзиширо нишон доданд ки мо 5 медали тилло ва 1 медали нуқра ва 5 медали биринҷиро ба даст овардем ва дар ҷамъбасти даставӣ ҷойи аввалро тими мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон бо 11 медал ҷамъоҷамъ ҷойи аввалро ишғол кард. дар оянда нақшаҳо ҳамин аст ки боз ҳам аз ин ҳам зиёдтар машқу тамрин ва омодагии тимро хуб карда дар мусобиқаҳои оянда омодагӣ мебинем ва дар чорабиниҳои оянда ҷумҳурии Тоҷикистонро намояндагӣ мекунем ва умедвор ҳастем ки дар чорабиниҳои оянда ҳам тими мунтахаб ҷойи аввалро ишғол мекунем. шаҳри Душанбе ба унвони мизбони якумин қаҳрамонии ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ бо омодагиҳои сатҳи баланд варзишгарони 63 давлати ҷаҳонро ба ҳам овард, то паҳлавонони маъруфи олам бо ҳам рақобат намуда беҳтаринҳо ҷойҳои намоёнро сазовор гарданд. рақобати варзишгарони хориҷӣ низ хубу хотирмон буд. онҳо дар сатҳи касбӣ бо рақибони худ гӯштин гирифтанд. ба ман варзиши намуди гӯштингирӣ хеле писанд омад. тарз ва усули ин намуди варзишро ман омӯхтам ва хушбахтона имрӯз дар чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ иштирок намудам. Тоҷикистон ба ман хеле писанд омад. мардумаш варзиш дӯстдор буданд ки инро аз толори пур аз тамошобини чемпионат мушоҳида намудем. ман дар оянда кӯшиш менамоям ки нозукиҳои варзиши гӯштингириро бештар омӯзам ва дар дигар мусобиқаҳо низ иштирок намоям. варзишгарони тоҷик аз рӯи ин намуди варзиш пурқувватанд. барои чемпионати ҷаҳон дар Тоҷикистон бисёр омодагии хуб дидаанд. моро аз истиқбол то будубошт ва иштирок дар ин мусобиқаи ҷаҳонӣ гарму самимӣ пазироӣ намуданд. мухлисони гӯштингирӣ хеле зиёданд дар толор ва онҳо ҳама варзишгаронро дастгирӣ менамоянд ки ин шахсан барои ман хушоянд буд. тоҷикон дар ҳақиқат варзиш дӯстдор буданд ва на танҳо варзишгарони худ балки дигар варзишгаронро дастгирӣ менамоянд ки ин барои ҳама иштирокдорон рӯҳияи хуб мебахшад. мо ба унвони намояндагони федератсияҳои гӯштингирӣ кӯшиш менамоем ки ин намуди варзишро боз ҳам бештар тарғиб намоем то дигар ҷавонон низ ба гӯштингирӣ рӯ оваранд. ман аз рақобатҳо хеле таҷрибаи хуб гирифтам. ин намуди варзишро мо фикр мекардем ба намуди ҷудо наздик аст, вале усул ва тарзи гӯштингирӣ тамоман фарқкунанда будааст. ман дар сабқатҳо бештар аз усулҳои хоси гӯштингирӣ истифода намудам ва ин то андозае маро муваффақ кард. ман мехоҳам дар оянда боз ҳам бештар ба омӯзиши гӯштингирӣ машғул шавам ва дар дигар қаҳрамониҳо аз рӯи ин намуди варзиш қувваозмоӣ кунам. Организация на высшем уровне. Зал прям приветствует, как будто я здесь местный. Очень нравится организация, вот. И в целом турнир очень неплохой, довольно такие именитые спортсмены тоже здесь присутствуют. ман намояндаи федератсияи гӯштингирии Шри-Ланка мебошам. бори чандум аст ки ба Тоҷикистон меоям ҷиҳати иштирок дар мусобиқаҳои варзишӣ. чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ дар сатҳи баланди ташкилӣ доир гардида барои ғолибон мукофотпулии арзанда
пешниҳод шудааст. гӯштингирӣ дар Шри-Ланка низ ҳаводорони зиёд дорад ва ҷавонон кӯшиш менамоянд, ки бо аз худ кардани нозукиҳои ин намуди варзиши тоҷикӣ дар мусобиқаҳо иштирок намоянд. бори аввал аст ба тоҷикистон меоям ва ин ҳам барои иштирок дар чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ. маро меҳмоннавозии тоҷикон хеле писанд омад. барои иштирок дар ин мусобиқаи бонуфуз мо омодагии ҷиддӣ гирифтем ва ин ҳам беҳуда набудааст, зеро рақобатҳо дар ин мусобиқа бисёр мураккаб аст. рақибон низ пурқувват ва касбӣ мебошанд. баргузории мусобиқаи ҷаҳонӣ далели таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои ҳамешагии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба рушд ва оммавигардонии варзиш мебошад. барои аввалин бор гузарондани чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ дар пойтахти Тоҷикистони соҳиби истиқлол шаҳри Душанбе омодагиҳо дар сатҳи баланд буд. бо дастгирии раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои ҷоизаҳои ин мусобиқаи пуршукӯҳ $400,000 амрикоӣ муқаррар гардида буд. ғолибони ҷойҳои якум бо $20,000, барандагони медали нуқра бо $10,000 ва ғолибони ҷойҳои сеюм бо $5,000 қадрдонӣ шуданд.